Камера съемка кунам. Камера съемка кунам. Одам. Ай ки бояд иҷозат гирам? Ай ки бояд иҷозат гирам? Ки ту? Ки ма бояд ай иҷозат гирам? Ман муовини раиси ноҳия. Ба? Дар пешони муовини раиси ноҳия наистагия. Гап занам ту. Бикаш. Намекушам. Бикаш ура. Намекушам. Ки ту? Ту ки? Патра гуфтам. Ма ки? Ма истиқоматкунандаи ҳамин территория тамом. Фуро, фуро, фуро гумча. Кани Ҷафар? Ҷафар кани Ҷафар? Ҷафар кани Ҷафар? Кани Ҷафар не. Ягон кас нест, кани як хайри. Одами хона нест, чӣ шумо меоед? Апа мо ҳамсояи мо намондастем. О на раисо, о на раисо. Дар кӯча худам алатура. Ҳаромои кӯдако талхагап шида, овози ҳамин кӯдакоро намефаҳме. Вообще ҳайвонгарӣ кардааст. Ҳайвонгарӣ ҳам чӣ гапае? Дар болои одамо чапа кардааст. Дар киҷои қонун? Вале мо сурат нагирифтем апа. Парвона ҳавои абу буромад овоз пешакӣ талхагап шида. О куҷо девона дӯсти шай куҷо медонӣ? Мо ака буромадем дидем пиштем мо. Кӣ буромадӣ? Кӣ буромадӣ? Мо мада беча буромад дидем. Аки пиштевай мо давай холия тамом. Нестай охи ҳамашона суд рой карда. Суд файрод карда гай ҳама. Ҳама дар суданд киҷо омадӣ чапа мекунӣ? Ҳам бачаҳо биёнад майда та мебуроранд дар ҳамиҷа. Ё ами дод задастед, ай ӯ чӣ омад? Ай ай уболи ами кӯдако наметарсен шумо. Хонамон чапа шуда. Не ай уболи, ай уболи ами кӯдако наметарсен шумо. Дуруни хонаро аввал зан намезанӣ будрои. Буфаҳми кия кия. Гӯи гудак табра. Мо ҳамин чизе гуфтем мо. Ҳамин гӯи гудак табра. Ина раисот партофтан гирехтан рафтан киро метапиёзӣ? Гирехтан оли бестан ма чӣ кор шон мекунам? Фаҳмидаси ту. Ту ҳам постановлениеро бояд ки бихонӣ баъд кора сар кунӣ. Гудакона аҳволша мечавад. Ман намедонистам, аз хонаи Муродалӣ биромадум, омадум ки ҳамиҷа шумо ки буд аввал? Номи ҳавай ҳамаша то раиси ноҳияра съёмка кардагим, ҳамаша съёмкааш, ҳамаша аст. Ҷонишини раиса кадоме ҳаст несохӣ. Ғайриқонунӣ омада кор кардастиян. Ин ама съёмка кардастам, барои съёмка ки мара чӣ мега? Чира мебинӣ? Ма мебинӣ нагу. Дар байни мардум мара раис угрожать дорӣ ту? Чӣ мара угрожать? Ма участники ҷалга Афғонистоном фаҳмидӣ? Чӣ кунам ман? Ма тура чӣ кор кунам? Ду двои сад. О чивай хел дурни хона пури гудакай ту гирифтӣ? Чӣ хеле чика ман ба чашмом дидум, сиёба кардем. Ту гирифтӣ самовол наомада девола чапа кардаистӣ. Ами гуфт куни сохта надора Искандар бехафа. Акишура. Ами куни сохта Я дақа гӯш кун ака. Ҳами ҳурмат надориш ҳам ҳолат чи? Ай бихӯриш ака. Ҳам мардака рашод кунем бихеза охи. Ака пешниҳод кардем, қабул накард маблаға. Оха чивар пешниҳод тайёр будем нагирифт. Чивар пешниҳод кохи? Ту бизнесмен ту набояд ки дили як каса бранҷонӣ. Наранҷонӣ, иё ранҷонӣ эсан ака. Ӯ наранҷонӣ. Ҳашт моҳ шуда кардем пешниҳод қабул накард. Фирмаи Асрор эс бош ку. Ҳали катаги. Ту бояд ки юрист бошӣ, ҳамара бояд ки бифаҳмӣ. Чӣ корааш фирмааш медод чӣ кора? Юрист ак. Ёрдамчи, ёрдамчи кор. Ҳали юрист на ӯ ай. Ёрдамчи ака. Ами чува, ами қафирмо мекунам, ами қадам хабар намешавад. Э бахуро бояд бояд набизананд. Ами як барбара гирифтага ягон таму хестагӣ нест, на ҷанг. Хонаош ҳами қимат қимата ҳама маъмула. Як одам биё ҳами коғазашо ман нишон та, айри коғазаш гап занем бародар. Мо 8 моҳ мина пешниҳод кардем, тамоми пешниҳод дорад. Рустамҷон. Хонаи тайёр. Ҳар як хона қайдам. Ҳар як хона.